ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. Субҳи имрӯз сафари кории Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар шаҳри Исфара идома ёфт. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои сафар дар шаҳри Исфара ба фаъолияти иншооти таъиноти гуногун оғози расмӣ бахшиданд ва бо сокинону фаъолон мулоқоти самимӣ анҷом доданд. гузориши Муҳаммадалӣ Сафар ва Баҳодури Истам. 9 апрел Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо мақсади шиносоӣ аз ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ, мулоқот бо мардум ва ифтитоҳи як қатор иншоот ба шаҳри Исфара ташриф оварданд. дар фурудгоҳи муваққатии шаҳраки Шӯроби шаҳри Исфара Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарият самимона истиқбол гирифтанд. хуш омадед султони мо, шоҳаншаҳи даврони мо, эй шоҳи кулли тоҷикон, эй раҳбари даврони мо. шӯроб ба бахти мо гулистон гардад, алмоси нигини тоҷикистон гардад. хуш омадед пешвои муаззами миллат. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Шӯроби шаҳри Исфара нахуст майдончаи варзиширо мавриди истифода қарор доданд. эй сарвару эй раҳнамо, эй муттақо, эй муқтадо, дар роҳатон сад шохи гул, ин дам гулафшон омада. хуш метапад набзи замин, аз қолини сабзи замин. ин лаҳза дар бурҷи ҳамал, хуршеди тобон омада. ҳазорон аҳсан эй сарвар, ватанро нусрат овардед, ба миллат ваҳдат овардед, шукӯҳу шӯҳрат овардед. хуш омадед пешвои муаззами миллат. Майдончаи варзишӣ аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишт дар як муҳлати кӯтоҳ бо сифати баланд бунёд шудааст. ҷавонону наврасон имкон доранд дар майдончаи варзишӣ ки барои бозии футболи хурд ва волейбол пешбинӣ шудааст ба машқу тамрин машғул шаванд. дар ҳудуди шаҳраку деҳоти шаҳри Исфара дар доираи омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар баробари бунёди иншооти таъиноти гуногун ба сохтмони инфраструктураи варзишӣ низ диққати зарурӣ дода мешавад. замони соҳибистиқлолии мамлакат дар шаҳри Исфара 210 толору майдончаи варзишӣ бунёд ва ба истифода дода шудааст ки дар ин замина дастовардҳои варзишгарон беш аз ҳар вақти дигар зиёд мегардад. таваҷҷӯҳ ба сохтмон ва истифода додани майдончаҳои варзишӣ дар ҳудуди шаҳраку деҳоти шаҳри Исфара имкон фароҳам овард ки ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш бештар гардида, онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гарданд. барои мо футболбозону варзишгарон дар шаҳраки Шӯроб дар мобайни дигар иншоотҳо як майдончаи варзишӣ барои футболбозони ҷавон сохта истифода дода шудааст. ин ҳама бошад ба пешвои истиқлолагии истиқоматии Тоҷикистон мебошад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар шаҳраки Шӯроби шаҳри Исфара хати оби нӯшокиро ки барои таъминоти 15 000 аҳолӣ бунёд шудааст мавриди истифода қарор доданд. хати оби нӯшокӣ дар шаҳраки Шӯроб бо харҷи 13 миллион сомонӣ аз ҳисоби фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда дарозии он 11 километру 200 метрро ташкил медиҳад. тавассути ду пойгоҳи обкашӣ ба ҳавзи асосӣ ки ғунҷоиши ҳар яке 2000 метр мукааб мебошад, бо қубури қутраш 273 миллиметра оби нӯшокӣ ба сокинони 56 бинои баландошёна ва 608 ҳавлии ҳудуди шаҳраки Шӯроб дастрас мешавад. иншооти мазкур дар асоси супориши Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби коргарону мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ бунёд карда шудааст ва оянда барои вусъати корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳраки Шӯроби шаҳри Исфара боз тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегардад. шаҳраки Шӯроб чун мисли пештара гулгул шукуфта истодааст. ин ҳам аз сабаби он ки солҳои тӯлонӣ аст ки дар ин шаҳраки Шӯроб танқисии оби нӯшокӣ буд. бо дастгирии Пешвои муаззами миллат ҳамин соли 2021 ба шаҳраки Шӯроб оби нӯшокӣ дастрас шуд. обе ки ба шаҳраки Шӯроб меояд ин аз дарёи Исфара буда, аз ҷамоати шаҳраки шаҳри Исфара, аз деҳаи Чорқушлоқ сарчашмаш, аз пойгоҳи якум қубурҳои хобонда шуда 11 километру 200 метр мебошад ки бо ду барориш ба шаҳраки Шӯроб оби нӯшокӣ дастрас мешавад.
سالهای طولانی بود که شهرکی ما از آب نوشاکی تنقیسی میکشید و امروز باعث خرسندی است که با دستگیری و غمخواری اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی مهترم امامالî رحمان و شهرکی ما آب آورده شد و از نام ساکنان شهرکی شوراب منتداری خودم را به پیشوای معظم ملت میرسانم. وقتی که آب هست آنجا آبادی البته می شود و این از دستاوردهای استقلالیت و باز ما کارهای آبادانی و سازندگی را جانانه میکنیم و جشن 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان را باز با یک روحیه بلند وطنداری و وطندوستی استقبال میگیریم. در طول 15 سال است که جماعت شهرک شوراب از آب نوشاکی تنقیس میکشیدند. حاضر خوشبختانه با تشبث جناب عالی پیشوای ملت محترم امامالî رحمان ساکنان جماعت شهرک شوراب صاحب خانه در خوشروی زمانوی از آن جمله مشکلات اساسی که ها بود در همین روزهای نزدیک همشان صاحب آب شدند. در خانه هر یک ساکنان آب به ملال حاضر می بیاد، همشان استفاده میبرند. بغیر از وی در تمام مؤسسه هایی که از آب نوشاکی نیز عذاب میکشیدند برای تمام شرایط های مکتب حاضر همه شرایط های مکتب مؤسسه نیز مهیا شده است. با دستگیری جناب عالی پیشوای ملت ما منتداری خود را کل ساکنان جماعت شهرک شوراب از آن جمله آموزگاران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 برای تشبثکاری جناب عالی پیشوای معظم ملت میرسانیم. президенти мамлакат муҳтарам эмомалî раҳмон дар шаҳраки шӯроби шаҳри исфара ба 20 нафар калиди манзили истиқоматӣ тақдим карданд ки аз онҳо 3 нафар корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, 10 кас аз оилаҳои ниёзманд, ятиму маъюб ва 7 нафар мутахассиси ҷавоне ки дар ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишт фаъолият менамоянд. манзилҳои истиқоматӣ аз 2 ва 3 ҳуҷрагӣ иборат буда дорои шароити мусоид ва ҷиҳози зарурӣ мебошад. аз ин ғамхорӣ сарвари давлат ки пайваста нисбат ба қишрҳои ниёзманди ҷомеа ва кормандони соҳаҳои буҷетӣ зоҳир карда мешавад, сокинони шаҳраки шӯроб бо хушнудӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. имрӯз мо бисёр хушхор ҳастем ки бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалî раҳмон соҳиби манзили истиқоматии 3 ҳуҷрагӣ гардидем. ман дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 шаҳраки шӯроб ба хайси омӯзгори забони русӣ фаъолият мекунам. шавҳарам ҳамчун мутахассиси ҷавон дар ҷамъияти саҳомии кишодаи ангиш кор мекунанд. мо аз ин ғамхории пешвои муаззами миллат шод гашта кӯшиш ва харҷ медиҳем ки барои ватану миллати хеш содиқона хизмат мекунем. оилаҳои маъюбони хушбахтона имрӯз соҳиби манзили зисти доимӣ шуданд. то ин ҷониб ва ё дар муддатҳои 10 сол 15 сол иҷоранишин буданд. имрӯз با تشبث جناب عالی پیشوای محترم ملت امامالî раҳмон صاحب منزل استقامتی شخصی خودشان شدند. маврид ба таъкид аст ки дар доираи маъракаи ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Шӯроб бунёди иншооти гуногун ва дигар корҳои ободонӣ вусъат дошта, ҳамзамон дар шаҳрак тармим ва навсозии биноҳои истиқоматӣ, таъмини шароити зарурии зист, бунёди иншооти иҷтимоӣ, ободонии ҳудуди биноҳои истиқоматӣ ба тартиб овардани роҳу роҳравҳо ва сабзкориву ниҳолшунонӣ бо суръат идома дорад. имрӯз барои мо сокинони ҷамъияти шаҳраки Шӯроб боиси ифтихор аст ки Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ташриф оварданд. дар дораи ин сафар мушкилоти асосии шаҳраки Шӯроб ҳалли худро ёфт. ин ҳам мебошад оби нӯшокӣ ки тӯли солҳои зиёд мардум танқисӣ барои оби нӯшокӣ мекиштанд. имрӯз бо дастгири маҳз ҷаноби олӣ ин мушкилоти шаҳраки Шӯроб пурра бартараф карда шуд ва инчунин як қатор корҳои ободониву созандагӣ дар ин самт идома дорад. барои ҷавонон як варзишгоҳ инчунин сохта ба истифода дода шудааст. ҳамчунин ба шахсони эҳтиёҷманд ва мутахассисони соҳаи ангишт 20 нафар хонаи истиқоматӣ тақдим карда шуд ки имрӯз онҳо пурра истифода мебаранд. дохили шаҳраки Шӯроб қариб 2.5 километр роҳҳо пурра муфаш карда шуд. оянда кӯшиш мекунем ки баҳри ободонии шаҳраки Шӯроб пурра саҳмгузор бошем ва барои ободонӣ пурра кор ва фаъолият намоем. дар шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара пешвои миллат муҳтарам Эмомалî Раҳмон ҳамчунин бо намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои саноатӣ шинос шуданд.
جوانی ملتیم، روح و روانی ملتیم، شهرت فضای ملتیم، با پیشوای ملتیم. پشت و پناه ما وطن، پشت و پناهش ماستیم، سر پیشی پایش ماندهیم، در خدمتش برپاستیم. ساکنان زحمتقرین و هنرمند شهر اسفاره در احیای عنعنه‌های ملی و رشد هنرهای مردمی سهم نظررس و فعال داشته در اینجا بهترین نمونه‌های آفریده‌های خویش را به نمایش گذاشتند که جالب و دیدنی و قابل توجه بود. هنر کدبانوهای شهر اسفاره نیز در آماده کردن مواد غذایی از جمله نامگوی وسیع نان و کلچه، طعام‌های ملی و انواع گوناگون قنادی شایسته تحسین است که هر نامگوی آن طعم و لذت خاص دارند. هنر زردوزی و کنده‌کاری و کلالگری در شهر اسفاره رونق رواج یافته برای رشد منبعی آنها شرایط و امکانات مساعد فراهم آورده شده است. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان اثنای شناسایی با نمایش محصولات استحصال نموده کارخانه‌های صنعتی شهر اسفاره که مطابق با استانداردهای بین‌المللی است بهای سزاوار داده تاکید نمودند که هرچی بیشتر استحصال محصولات وطنی و با صادرات نگرانده شده را زیاد نمایند. نشان دهنده‌های استحصالی یکی از کارخانه‌های عظیم صنعتی در شهر اسفاره جمعیت دارای مسئولیت محدود انگشت رو به افزایش بوده تنها در سال سپری گردیده 73939 تن انگشت استخراج کرده شده است. مجموعاً حجم استحصال محصولات صنعتی در شهر اسفاره با بنیاد کارخانه‌های خرد و بزرگ سال تا سال بیشتر گردیده در این زمینه جایهای نوی کاری تأسیس می‌یابد. اساسگزاری صلح و وحدتی ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مهترم امomалӣ رحمان از مرکز شهر اسفاره به دهات وروخ تشریف آوردند. پیشوای ملت در دهات وروخ شهر اسفاره نخست مرکز فرهنگی فراغتی و ورزشی شیرین را مورد استفاده قرار دادند. این انشاءات با جانبداری از سیاست سازنده رهبریت عالی دولت و حکومت مملکت در دایره آمادگی‌ها به جشن 30 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان از طرف صاحبکار وطنی سوربون سفریدینов مطابق با طلبات زمانی معاصر ساخته شده است. مرکز فرهنگی فراغتی و ورزشی شیرین در 2 گکتار زمین بنیاد یافته دارای میدانچه‌های ورزشی زمانوی کشوده و بالا پوشیده و 2 حوض شینواری برای کودکان و کلانسالان میباشد. میدانچه‌های کشوده و بالا پوشیده مرکز خدمترسانی برای بازی فوتبال خرد، والیبال، بسکتبال و دیگر نمودهای ورزش پیش بینی شده برای ورزشکاران جایهای لباس عوض‌کنی و دیگر شرایط ضروری مهیا کرده شده است. همچنین در این مرکز 3 صحبت کرده و باغ استراحتی با اتراکسیون ها بنیاد کرده شده است که به مکان اساسی استراحت و فراغت ساکنان دهات وروخ تبدیل یافته است. در برابر انشاءات ورزشی همزمان در حدود مرکز فرهنگ فراغتی مهمانخانه برای قبول 15 نفر در یک وقت نقطه خوراک عمومی و شستشوی واسطه‌های نقلیات ساخته شده است. مرکز فرهنگ فراغتی و ورزشی شیرین با خرج بیش از 2 میلیون سومانی بنیاد گردیده است. پرزیدنت مملکت محترم امomалӣ раҳмон اسنای شناسایی با شرایط فراهم گردیده در مرکز خدمترسانی به صاحبکار وطنی برای با حس بلندی وطندوستی و سهم گذاشتن در تطبیق هدفهای سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار سپاس و منتداری نمودند. بنیاد انشاءات معاصر فرهنگی فراغتی در دایره اعلان سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی تحفه ارزنده حکومت مملکت برای ساکنان دهات وروخ شهر اسفاره می باشد. در دایره کارهای آبادانی و سازندگی در حدود مرکز فرهنگی فراغتی و ورزشی شیرین بیش از 400 بیخ نهال‌های آرایشی و میوه‌دهنده از جمله سیب، نوک، گیلاس و زیاده از 30,000 بیخ گل‌های رنگارنگ شناخته شده است که به آبادی این گوشه وطن زیبایی دیگر ضمن نموده است. امروز اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امomалӣ раҳмон در ادامه بازدید کوری از شهر اسفاره در اساسیاسیای خواجگی‌های دهقانی دهات وروخ به بنیاد باغ اینتنسیوی با شناندن نهال‌های سیب آغاز بخشیدند. در باغ مذکور در 1 گکتار 1250 بیخ نهال در اساس توصیه متخصصان شناخته شده است. در مجموع نهال‌های باغ نوبنیاد 3900 بیخ را تشکیل می‌دهد. مساحت باغ مذکور 2 از 10 گکتار را در برگرفته تشکیل آن در جای باغ کهنه با استفاده از نهال‌های سرحاصل سیب‌های نوع گالا و استراکریمسون و راه مانده شده است. اطلاع داده شد که باغ اینتنسیوی در اساسیاسیای خواجگی‌های دهقانی دهات وروخ در زمینه دستگیری‌های دولتی و هوسمندی کشاورزان در سمت سردرآمد بنیاد این بخش خواجگی‌داری تشکیل گردیده در آینده مساحت چنین باغ‌ها باز هم افزایش داده می‌شود. سرور دولت محترم امomалӣ раҳмон ضمن صحبت با باغ
парварон ташаббуси хоҷагиронро дар ин самт намуна арзёбӣ намуда ҷиҳати бештар баҳрабардорӣ намудан аз имтиёзҳои фароҳам намудаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба онҳо маслиҳатҳои судманд доданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумии шаҳри Исфара дидан намуданд. Дар намоиш аҳли заҳмати шаҳр анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзиро ки дар заминҳои ҳосилхезе дар ихтиёр дошта кишту парвариш мекунанд муаррифӣ карданд. Кишоварзони шаҳри Исфара дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар роҳи расидан ба таъмини амнияти озуқаворӣ, самараноку оқилона истифода бурдани ҳар як қитъа замини корам сармашқи кор намуда ҳамасола бо гирифтани ҳосили фаровон дар ғаномати бозори истеъмолӣ саҳми шоиста мегузоранд. Исфара дар истеҳсоли зардолу на танҳо дар миқёси мамлакат балки дар минтақа шӯҳрати зиёд дошта боғдорон ҳамасола майдони ин навъи меваи бо лаззату содиротиро бештар менамоянд ва дар ин самт ба дастовардҳои зиёд ноил мегарданд. Ба рушди ҳунармандӣ ва эҳёи анъанаҳои миллӣ дар шаҳри Исфара таваҷҷӯҳи зиёд дода мешавад. Ҳунармандони шаҳр дар доираи солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ талош мекунанд ки бо истифода аз имтиёзҳои фароҳам кардаи ҳукумати мамлакат дар зиндани гоҳдоштани ҳунарҳои миллӣ саҳмгузор бошанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз гӯшаи намоиши ҳунарҳои мардумӣ барои ҳифз ва эҳёи ҳунарҳои қадимаи миллӣ ба ҳунармандон маслиҳатҳои судманд доданд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари кории дар шаҳри Исфара дар деҳоти Ворух майдони парчами давлатии Тоҷикистонро мавриди истифода қарор дода. Дар он ин рамзи муаррификунандаи давлату миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ парчами давлатиро дар вазъияти тантанавӣ парафшон намуданд. Майдони парчами давлатӣ дар деҳоти Ворух дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шуда. Дар он барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон шароити мусоид муҳайё карда шудааст. Майдони парчами давлатӣ дар масоҳати 1200 метри мураббаъ бо ҷалби мутахассисони ватанӣ бо истифода аз масолиҳи сохтмонии аълосифат ва тарҳи муосир бунёд гардидааст. Баландии пояи парчами давлатии Тоҷикистон дар деҳоти Ворух дар маҷмӯъ бо таҳкурсияш 50 метрро дар бар мегирад. Матои парчам 7 метр паҳноӣ ва 14 метр дарозӣ дорад. атрофи иншоот дар масоҳати 190 метри мураббаъ гулкорӣ ва сабзкорӣ карда шуда. Гулҳои рангоранги мавсимӣ ва ниҳолҳои ороишӣ майдони парчами давлатии Тоҷикистонро зинат мебахшанд. роҳравҳои майдони парчами давлатии Тоҷикистон дар масофаи зиёда аз 800 метри мураббаъ саполакпӯш карда шуда. Дар он 12 курсӣ барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон ва сайёҳон гузошта шудааст. Дар майдони парчами давлатӣ 2 фаввора низ бунёд гардидааст. бо мақсади таъмини рӯшноӣ дар ҳудуди майдони парчами давлатии Тоҷикистон 12 адад чароғак насб гардида шабонгоҳ ва зебоии мавзеъ зинат мебахшад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифтани майдони парчами давлатии Тоҷикистон дар деҳоти Ворухи шаҳри Исфара ва парафшон гардидани ин рамзи миллиро дар доираи омодагиҳо ба ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ барои сокинон, махсусан ҷавонону наврасон тӯҳфаи арзандаи давлату ҳукумати мамлакат маънидод намуда барои истифодаи пурсамар аз имконоти фароҳам гардида ба масъулон дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Ворухи шаҳри Исфара ҳамчунин маркази хизматрасонии Наврӯзро мавриди истифода қарор доданд. Маркази хизматрасонии Наврӯз аз таххона ва 2 ошёна иборат буда дар масоҳати беш аз 360 метри мураббаъ дар доираи дастгириҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иртибот ба бахши хусусӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Зиёваддин Зокиров сохта шудааст. бунёди маркази муосири хизматрасонӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ амалӣ гардида дорои коргоҳҳои қаннодию дузандагӣ ва мағозаи фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал мебошад. дар мағозаи фурӯши маркази хизматрасонӣ асосан истеҳсолоти корхонаҳои саноатии шаҳри Исфараки дар асоси талаботи байналмилалӣ бо сифати баланд истеҳсол мегарданд, пешниҳоди сокинону меҳмонон карда мешаванд. Пешвои миллат муҳтарам
муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷавондухтарон суҳбати самимӣ анҷом дода оид ба тадбирҳои ҳамешагии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти соҳибкасбу соҳибҳунар намудани занону бонувони минтақаҳои дурдасти кишвар андешаронӣ карданд. Таъсис ва ба фаъолият пардохтани чунин коргоҳҳои дузандагӣ дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар деҳоти дурдасти мамлакат баробари мусоидат ба соҳибкасбу соҳибҳунар намудани занону бонувон барои қонеъ намудани талаботи аҳолии мамлакат бо истеҳсоли худӣ замина фароҳам овардааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз гӯшаи намоиши либосҳои истеҳсоли коргоҳи дузандагии маркази хизматрасонии муосир ба иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд ҷиҳати тарғибу ташвиқи ҳарчи бештари ҳунару либоси миллӣ ва ҷалби занону духтарон ба ҳунару касбомӯзӣ ба масъулон дастуру шупоришҳои мушаххас доданд. Деҳоти ворух дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар доираи вусъати тадбирҳои ободонию созандагӣ бо пуштибонии ҳамаҷониба сиёсати бунёдкоронаи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле ободу зебо гардида сатҳу сифати зиндагии сокинонаш ба маротиб беҳтар гардидааст. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Исфара дар деҳоти ворух бинои қасри фарҳангро пас аз таҷдиду навсозии мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншоот дар масоҳати 2 гектар 2000 метри мураббаъ бунёд шуда майдони сохтмони зери бинои асосӣ 1100 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Қасри фарҳанг бо фармоиши идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд аз тарафи кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нарзулло 2008 бунёд шудааст. Барои иҷрои корҳои сохтмонӣ 30 нафар сохтмончии маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. Бинои мазкур аз таххона ва 2 ошёна иборат аст. Дар таххона отоқҳои либосивазкунӣ барои ҳунармандон ташкил карда шудааст. Дар ошёнаи якум толори асосӣ бо 460 ҷои нишаст, толори сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, нуқтаи назорати бехатарӣ ҷой дода шуда. Ошёнаи дуюм аз отоқҳои корӣ, маҳфилҳои ҳунармандӣ аз қабили навозандагию сарояндагӣ, рақс, ҳунарҳои мардумӣ, толори шашкаю шоҳмод ва китобхонаи электронию анъанавӣ иборат мебошад. Китобхона дорои 3000 нусха китоб аст. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити мавҷуда ва суҳбат бо кормандону мутахассисони соҳа таъкид намуданд ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаи фарҳанг таваҷҷӯҳи хоса зоҳирӣ менамояд ва дар самти ҷалби ҷавонони лаёқатманд ба ҳунару ҳунармандӣ тадбирҳои судмандро амалӣ менамояд. Ин аст ки соҳаи фарҳанг дар кишвар ба таври назаррас рушд намуда мутахассисони лаёқатманд ба камол мерасанд. Хотиррасон бояд шуд ки бинои қасри фарҳанг дар деҳоти ворухи шаҳри Исфара ҳанӯз соли 1971 сохта шуда бо сабаби фарсуда шудан зарурат ба миён омад ки бино пурра таҷдиду навсозӣ шавад. Бинои мазкур маҳз бо дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади сазовор истиқбол намудани 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз нав таҷдид гардид. Дар ҳамин ҷо Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли ҳунар 18 адад созҳои мусиқӣ тақдим намуданд ки он барои рушди соҳа ва пешниҳоди барномаҳои рангини фарҳангӣ замина мегузорад. Дар толори ақди никоҳ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба чанде аз навхонадорон шаҳодатномаҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва тӯҳфаҳои арзишманд супориданд. Дар толори бошукӯҳи қасри фарҳанг ҳунармандони ҷавон барномаи ҷолибу тамошобоб пешниҳод карданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба барномаи фарҳангии аҳли ҳунар ки таҷассумгари дастовардҳои истиқлолу озодии ваҳдату ҳамдилӣ ва пешрафту шукуфоӣ буд баҳои баланд доданд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. Хайр, саломату сарбаланд бошед.